салом алейкум дӯстон. имрӯз ман мехоҳам навори кӯтоҳе пахш намоям ба хотири он ки дар Тоҷикистон имрӯз адвокатҳо иди касбиро ҷашн гирифтанд. аз сабаби он ки ман низ адвокат ҳастам, ман аз фурсати муносиб мехоҳам истифода бурда тамоми адвокатҳои Тоҷикистонро, тоҷикро муҳимаш бо иди касби табрику таҳният гуфта ба ҳар яки шумоёни азиз сеҳату саломатӣ, хонаободӣ ва дар ин касби пурмашаққат муваффақиятҳои беназирро орзу дорам. ва дар ин ҷо қайд кардани ҳастам ки он ҳамкасбои мо ки айни ҳол дар маҳбас қарор доранд, ба онҳо озодӣ мехоҳам, ҳарчи зудтар озод шаванд. гарчанде ки ман дур бошам ҳам, лекин шумо дар дилу дидаи ман ҷой гирифта ҳастед. умедвор ҳастам ки шумо низ ба хубӣ ёд мекунед. воқеан ҳам касби адвокатӣ азизон хеле каси пурмашаққат аст, пурмасъулият ҳаст. гуфтан мумкин аст ки солҳои охир касби хатарнокам шудааст, ки мо худ шоҳид шудаем дар бисёр ҳодисаҳо, дар бисёр қазияҳое ки рӯй додааст бо баъзе нафарони адвокатҳои мо. мутаассифона. ба ҳар ҳол имрӯз оиди камбудӣ ҳарф намезанам. фақат мехоҳам ки дар касбу кори худ содиқ бошен, фаъолияти худро давом диҳен. воқеан ҳам шумо дар волояти қонун саҳми худро гузошта истодаен. новобаста ба мушкилиҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст, дар мутаассифона аз тарафи баъзе нафарони мақомотҳои қудратӣ нисбати фаъолияти шумо муаммоҳо эҷод карда мешавад. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда шумо фаъолияти худро давом дода истодаен. ин боиси аҳсан гуфтан аст. бори дигар табрик мекунам. сеҳату саломат бошен, хонаобод бошен ва ҳамеша дар касби кори худ содиқу сарбаланд бошен.